Ассалому алайкум бинандаҳои азиз, тамошобинони мо. Имрӯз бо роҳбарии аксар абармардони деҳаи Оҳалик дар маркази бузкашии деҳаи Оҳалик, ки дар ин ҷо аз тамоми ноҳияи шаҳри Самарқанд омада кӯбкариро баргузор мекунанд, бузкаширо. Имрӯз бо роҳбарии тамоми мардуми деҳаи Оҳалик, нафароне ки он кӯдаконе ки дар санаторияи бачагонаи Шифо таҳсил мегиранд, дар он ҷо сиҳат мешаванд, 5 нафари онҳоро гирифта албатта тӯй карда истоданд, хатна тӯй карда истоданд. Ва ташаккур мегӯем ба он нафароне ки ин хел хайриявиро, ин хел корҳои пур аз савобро ташкил карданд. Ва албатта имрӯза як лаҳзаҳои хурсандиро ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, ки мо танҳо ин хел базмҳоро ҳамроҳи шумоён пешкаш мекунем. Akalar, polvonlar, otbozlar, barchalaringizdan iltimos qilamiz, bizni yonimizga kelishlaringizni. Polvonlar, maydondagi ot mingan akalar, polvon kelishlaringizni. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, ot uloq ishqibozlari. Ohalik xalqi nomidan barchalaringizdan Ohalik ko'pkari maydonimizga xush kelibsiz deymiz. Bugungi ko'pkarimiz ana shu Ohalik xalqi nomidan xayriyaviy to'y ko'pkarini albatta Ohalik xalqi nomidan boshlaganmiz. Bugungi ko'pkarimiz halol chopilishi kerak. Bugungi ko'pkarimizning sababchilari 5 nafar bolalarimiz Shifo sanatoriyasida davolanib o'sha yerda o'qib tahsil oladigan 5 nafar bolalarimizni xatna to'yini birgalikda guvohi bo'lyapmiz. Albatta barchalaringizga xush kelibsiz deymiz. Hozir mana yoshi ulug' insonlarimiz tashrif buyurgan, yaxshi niyatlar, duolari ila bugungi to'y ko'pkarimizni ochamiz va bugungi to'y bolalarimizga chaponchalarini, jomchalarini kiygizamiz va bugungi ko'pkarimizni ochamiz. Marhamat. Assalomu alaykum mehmonlar aziz. Mana imruz bu tashabbusi yoshoni mahallai Ohalik mana ham tashkiliy korni tashkil kardan. Az ҳамин фурсат истифода бурда якдан дар санатория ки даво гирифтан хонсен 5 нафар фарзандоям хат мансур касем. Ин бозӣ кӯбкарӣ, бозӣ чӣ мегӯянд, спорт, ин дӯстӣ гуфтаи гап. Якдигара камчинки зада, рӯ ба камчинки зада низали тадбир кати набашуд бародаро. Инҷа мо ки ҳам мо ака уко Хишрав, Миронқул, Оҳалик ҳам мо туи маъракамо якта абр савад, фақат тоза бозӣ кардан дар кор. Ғироми не, ман инҷа дарни ва ё ба судиёя мемонем, мебинанд. Агар ки ғиром бизе нарушани бошад, агар аз давра берун мекунем. Туғрими? Тоза фақат ҳалол бозӣ кардан дар кор. Ман шахсан аз номи худам, аз номи ҳамин ҳамаи шумо ҳамин тадбира ташкил кардиба миннатдорӣ мегӯем. Илоҳим кушоиши корош натяну ҳамин хел базмҳо ҳар замон давом дода истод. Ҳазорон президентамон ма раҳмат ки мана спорти аспам спорт ба дохил кардан, дар оянда мана бемалол бозӣ кардан. Фақат навина гап ки бо дӯстӣ зиле ракатине ғараз катине давида ҳалол гуфтан дар кор. Ҳоҷибо якта агар вай мешта мана ёшоба якта чапонашона пӯшонем, инҷо сабабчиам инам як сабабчи мешан. Аспа майла чизошона Алишер чизошона пӯшонем, аспа суол мекунем. Кани қиблаба қиблаба. Булобо як чиз шумо пӯшонем. Як чиз ҳоҷибо як чиз шумо пӯшонем. Булобо Bugun o'zi oldimizda ikkita to'y bolamiz turibdi. Yana 3tasini 24-chisida albatta xatna to'y, katta xatna to'y bo'ladi. Ana shu ohalik xalqi nomidan bugun shularni vakillik sifatida ikkitasi bu yerda ishtirok etyapti. Iloyim, rahmat. Tashakkur. Пеш аз оғоз кардани имрӯза бузкаши ко'пкарӣ якта дуои нағз мекунем. Бояд бо дуои нек имрӯза корро сар кунем, агар то охираш бо хайру саодат гузарад. Марҳамат. Assalomu alaykum mehmonlar, mezbonlar, hamdiyorон. Аввало ҳамаи шумо ба ин хатмансури эҳсонтои фарзандҳо хуш омадед. Парвардигор мана ҳаминҷа касоне ки эҳсон карданд, чи аз маблағ, чи аз ҳунар, чи аз хизмати холисани лоҳи худ, Парвардигор мана ҳамин фарзандҳои деҳа ба холисан лоҳ хизмат кардагӣ, эҳсон кардагӣ фарзандҳо ба Парвардигор касбу корҳошон бо гузаштагӣ авлодҳошон ба Парвардигор бар. Аз номи мана ҳаминҷа аҳли маҳаллаи Оҳалик ҳамаи шумоҳо ба хуш омадетон мегӯем. Меҳмонон, имрӯз бисёр як эҳсони калон, бисёр як фарзандҳои деҳа ки ё сафар ба буданд, ки аз сафар бисёр як маблағҳо барои ин тӯй фирсонданд. Якта барои ҳамин ҷамъи гузаштагон мана ҳамин меҳмонону полвонҳоя бобо бобокалонҳошон ба якта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمین. تلاوت قرآن خوشنودی ارواحان، شفای بیماران. پروردگار مهربان، هدیه کردیم کلام ربانی را به سرور زمین و کائنات، هدیه کردیم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و چهار یاران، پیران، استادان و جمیع گذشتگان اهل من همینجا آمدن، بازیگرها، پالوانها و جمیع گذشتگان پدر، مادر، اولاد همینجا خالصا خدمت کردگی فرزندها. پروردگار مهربان روحش نشاد، قبرهاش پرنور، جاش جنت فردوس را گردانده. پاکا پروردگارا کسب و کارهای من همین پالوانها بم چاندازها بم پروردگارا برکات عطا گردانی. خیر و احسان کردگی فرزندهای دیها، کسانی که خدمت که احسان کردن، کسانی که چی مبلغ ها کردن، پروردگارا همه همین ها و کسب و کارهاشان برکات، سفر بودگی و سفرهای پربرکات. پروردگارا کسب و کارهای همه من همیجا دست شدگی و برکات عطا گردانده. پاکا پروردگارا چو آرزو هوس‌های نیکی دارند پروردگارا به عمل گردانی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك یا ارحم الراحمین. خوش آمدید. این بچه‌ها، این بچه‌ها، وای بچه‌ها، تی بچه‌ها، برکت شو. از فرار بچه‌ها. بچه‌ها. آواز فقط اینو خیر وای کنید بچه‌ها. مورا. Xudo xolasa, to'yimizni vaqti yaqinlayapti. Barcha polvon otbozlarni, to'yga tashrif buyurgan polvon mehmonlarni, ot mingan akalarni, barcha barchasini mana shu ajoyib. Assalomu alaykum. Bugungi ma'raka mana Ohalik tumaniga bo'layotgan ekan. Ma'rakalar yaxshi o'tsin. Mana kechagi ko'pkari yaxshi bo'ldi. Bundan ham yaxshi bo'lsin. Otlarni tagidan shamol o'tsin, polvonlarga kuch quvvat bersin. Shu, amin. Yaxshi ko'pkari o'tsin, Allohu akbar. Rahmat, rahmat. Mana shu to'ylarimiz yaxshi o'tsin. To'y bolalarim katta yigit, yurtimizga xizmat qiladigan bolalar bo'lsin. Shunday bo'lsin. Assalomu alaykum aziz mana ko'pkari muxlislari, ko'pkari ishqibozlari. Ko'pkarimizning bugun mana Ohanlikda yig'ma ko'pkari ekan. Yig'ma ko'pkarida bugun to'y bolalar katta bo'lsin. Ana harakat qiling polvon. To'ylarimiz yaxshi o'tsin. Polvonlarni, otbozlarni boronini bersin, omadini bersin. Samarqand tumani. Shuda endi nima deymiz? Ohanlik mahalla to'ylar yaxshi o'tsin. Ohanlik qishlog'ining to'ylarining. O'zlar mana shu Ohanlik mahalla fuqarolar yig'inining yigitlari, otbozlari, polvonlari, mana shu xalqi Xudo xolasa mana Samarqand viloyatining Shifo sanatoriyasining yigitlariga Muhammadjon, Sarvarbekjon, Husaynjon, Hasanjon, Husaynjonlarga chiroyli mana Xudo xolasa chiroyli fayzli dasturxon yozib, chiroyli to'ylarni qilib berdi. Ertaga 24-kuni yana bu to'yni davomi bo'ladi Xudo xolasa. Mana shu akalarimiz bel bog'lab xayr ehson sifatida yana aytaman, eldan, xalqdan duo olaylik degan maqsadda mana shu ajoyib maydonga sizni, bizni, muxlislarni, otbozlarni, polvonlarni, barcha aziz mehmonlarni chaqirdi va albatta jamol ayladi. Shunday ekan, polvonlar, otbozlar, hammalaringizga mana shu ajoyib maydon, Samarqand, Ohalik Selski maydon, mana shu maydon hammalaringizga ma'lum va mashhur maydonlardan. Xudo xolasa mana shu maydonlarda halol pok to'ylar o'tgan. Bundan keyin ham Xudo xolasa nasib qilsa halol pok to'ylar o'tadi. Polvonlar, bitta narsa, uloq boshlangandan keyin, jarayon boshlangandan keyin o'zimizni tutishimiz bari boshqacha o'zgaradi. Shuning uchun asablar joyida vaqt aytaman. Bu bir kishini berayotgan to'y emas. Bu xayr ehson to'y. Qani aka bo'lang. Qani tona. Qani tona. Ana. Dilshod polvon omad bersin, Dilshod polvon. Ana go'zalimlar. Ana Ravshan polvon makam bo'lang. Ana Ravshan polvon keldi, yana tona. Ana tona 200 ming so'm. Qani makon bo'ling. Ana halay tona. Ana makon bo'ling. Halol. Bektosh polvon omonini bersin, Bektosh polvon. Urgut Xo'jayev Bektosh polvon tona 200 ming so'mga. Xo'jayevdan Hamroqul bobomiz do'stlari bilan. Устоди санъаткора ҳамотон шунидагӣ медонедон. Анамон инсонам вақташ ба тӯйҳо хизмат мекардагӣ. Ҳа, як пагоҳӣ тӯйхона бараван, агар тӯйхона бараван одам бисёр шуданма ҳофизӣ карда ош нахӯрдагӣ, ишкам гӯшна мондагӣ. Соли баъд аз ҳама рафтан якта бача ба гуфтагӣ ки баче, моҳонам одам, артист бошем, моҳонам одам, як даҳам ош биёред, якта ош хӯрем. Гӯд агар пагоҳи кати яктеш атаги ҳамун гилем, вақто изали ресторан набуда, шолча мезадан, гилем мезадан, латта мезадан, атаги гилем як ягон коса мусаллас задагӣ будасан, аста кала бурда ҳоҷи бобо, шумо тӯйба омадагӣ ё ошхӯрӣ омадагӣ? Е баче, мо хизмат ба омадагӣ, ана бошад гиребда. Ҳоҷи бобоям ашуна сар мекунанд. Аз он рӯзе шудам ҳофиз, ҳазор лаънат бар ин касбам, худам аз гӯшнагӣ мурдам, намедонам чӣ шуд аспам. Гуфтагӣ. Ман инҷа додараки азизамо Алмосҷон шиштан, якта чиза илтимос кардам. Худаш дар ҳаёт сухани каса рад кардан ин номардӣ. Сухани каса агар негӯед, аз ин хислати бади инсонигарӣ набудагист. Ҳамин Алмосҷон додаракам якта чиза илтимос кардан. Ман акоям чала чурпа мехонам, як балока ҳурмати ҳамун як суруди ҳиндуӣ, индийский гӯем, агар мефаҳм ҳиндуӣ гӯем, индийский. Ҳамрам якта укем ба хондатиам, баъд ман инҷа бо ҷавоно сурудҳои шӯх албатта талаб бикунем, мехонанд албатта. Раҳматам як одам ба қоматотон задагӣ. Саломат бошед. मशाल तो नहीं, मशाल तो नहीं, मगल्ले हसी जब सुनी था मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई।